салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Прадо як астия бародаро, 4 силиндра, статор. ҳолаташ беҳтарин чӣ хеле дар навор мебинем бародаро. Краскаш тоза, мотор, коробка ходовой 100%. мошин бе ягон расходи камбудияй бародар дар срочно сум дар кори фурӯхта мешавад. мошин на хаду бародаро, ҳама наваратош кор мекуна. қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, нарша 220 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо муомилат дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти парраттарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мерседес аст бародаро, кузови 218, соли 2012, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 3,5, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро старт стоп, кожаный салон, мотор, коробка ходовой 100%. ягон расходи зиёдӣ надорад бародаро. на ходовой, фақат мешини ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун. нарша 260 000 сомон мега бародаро. харидори аниқ боша бо камтар савдоҳо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти парраттарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо боша бародаро, грузовой лабо ҳастай. солаш 99 сол, состоянияш бениҳоят хуб, на хаду, ҳолати коридаҳӣ. танҳо ҳуҷҷати солонааш буцидагӣ, дигар ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нарша 38 000 сомон мега, бо муомилат дорад. марҳамат бародарони харидор, барои маълумоти парраттарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. дигар мошини мо бародаро, мусодо ҳастай, соли 2002, сӯзишвориш дизел, кузов универсалӣ, мотораш бародаро турбоҳай. коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин айвагон гирифтагӣ бародаро, ягон кори вазмин карданӣ нестай. ҳолати вагондай қариб беҳад кам истифода бурдагӣ бародар, соҳибаш дар Россияй. мошин состоянияш бениҳоят хубай, краскаш тоза, баллонаш нав, мотор, коробка ходовоиш 100%. қарор дорад дар ноҳияи деваштич, нарша 65 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад бародаро. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти парраттарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. мошини навбатӣ ВАЗ 2107 ҳастай, ки дар комментариё пурсидагӣ буданд. соли 2003, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолаташ миёная бародаро. мошин заводид мешавад, не ки камтар кор дорад. қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, нарша 7000 сомон мега, бо камтар савдо доштай бародаро. касоне ки харидори аниқ ҳастед, илтимос мегӯям беҳтар занг назанед. харидори аниқ бошед, рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед.
Mercedes-Benz C-класс аксия бародаро, солиш 96, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 2, коробка механик, ҳолаташ беҳтарин. Чӣ хеле наворда мебинед бародаро, состояние мошинам хеле тозаҳай, краскаш, балоношам беҳтарин аст, салоншам тозаҳай, мотор ходовай ҳамаш 100%. Сабаби фурӯхтанаш бародаро, соҳибаш мега мақсад ки доим дар Россия ҳастем, ба ҳамин хотир мошин бекор дар хонаҳои фурӯхта мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Ҳисор Наша 55 мега боз савдо мешавад. Мошинхари аниқ боша, агар илтимос мега беҳада занг назанед, ғам натиҳед. Агар харидор бошед, рақамҳо рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарои каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.